истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ аз ҳар як шаҳрванд масъулияти ҷиддиро тақозо менамояд. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки мушкилот дар ин самт нигароникунанда буда. зиёдаравии бемаврид, исрофкорӣ, талафоти ғайритехникӣ ва дигар омилҳои субъективии ғайриқонунии истифода бурдани нерӯи барқ ба мушоҳида мерасад, ки ин ҳолат ба манфиатҳои давлату миллат таъсири ниҳоят манфӣ мерасонад. бо мақсади ба роҳ мондани сарфаи нерӯи барқ ва таъмин намудани ҳарчи бештари аҳолӣ ба он, ҳанӯз соли 2009 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои иловагии истифодаи сарфаҷӯёнаи энергия ба имзо расида буд, ки дар пайи иҷрои он яке аз қадамҳои устувор гузариш ба лампаҳои каммасраф мебошад. муҳимияти масъалаи сарфаи нерӯи барқ, дастрасии пурраи аҳолӣ ба он ва мушкилоти ташвишовари соҳа боис гардид, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар семинар машварати кишоварзон ва фаъолон дар ноҳияи Данғара бори дигар ба ин масъала таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда изҳори андеша намоянд. зарур аст, ки ба масъалаи сарфаҷӯӣ ва истифодаи самараноки нерӯи барқ аҳамияти ҷиддӣ дода шавад, зеро талафоти нерӯи барқ, хусусан талафоти ғайритехникӣ ва истифодаи ғайриқонунии он ҳанӯз зиёд аст. талафоти нерӯи барқ дар соли 2024 ба 4,5 миллиард киловаттсоат ё 20% ва дар семоҳаи якуми соли ҷорӣ ба 1,3 миллиард киловаттсоат ё 20,5% баробар гардидааст, ки боиси нигаронии ҷиддӣ мебошад. бо дар назардошти ногузир будани ҷавобгарӣ барои истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррароти мушаххас ворид гардида, ҷавобгариро барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва талафоти ғайритехникии он пурзур намуд. ҷиҳати ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ, шарҳу тавзеҳи меъёрҳои ворид гардида аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ниҳодҳои дахлдор ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ ҳамарӯза бо аҳолии мамлакат суҳбату вохӯриҳо гузаронида шуда, дар ҷаласаҳо ва шӯроҳои коргузорӣ методӣ натиҷагирӣ карда шуда барои бартараф намудани мушкилоти мавҷуда чораҳои мушаххас амалӣ карда мешаванд. дар ин ҳошия дар прокуратураи вилояти Хатлон ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Хатлон баргузор гардид, ки масъалаи меҳварии он пешгирӣ, ошкор ва бартараф сохтани мушкилоти мавҷуда дар соҳаи барқ, талафоти ғайритехникии нерӯи барқ ва истифодаи ғайриқонунии он маҳсуб мешавад. дар кори шӯро роҳбарони ҳамаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Хатлон ва масъулин аз соҳаи барқи вилоят ва дигар шахсони дахлдор иштирок намуданд. зикр карда шуд, ки поймол гардидани манфиатҳои умумии мардум дар натиҷаи истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва дар ин замина дастуру супоришҳои роҳбари давлат бо дар назардошти вазъи ногувор дар соҳаи барқ боис гардид, ки ин масъала дар ҷаласаи шӯро ба таври ҷиддӣ мавриди муҳокима ва пайгирӣ қарор дода шавад. дар самти фаъолият вобаста ба иҷрои қонунгузориҳо дар соҳаи энергетика аз тарафи мақомоти прокуратура ва дигар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи вилоят дар якҷоягӣ қонуншиканиҳои зиёде дар ин самт вобаста ба дуздии нерӯи барқ, суистеъмол аз вазифаи хизматӣ ва ҳамчунин ҳолатҳои даст ба тасарруфи амволи ғайр задан аз тарафи кормандони бахусус соҳаи энергетика зиёд ошкор карда шудааст, ки дар ин давра 37 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, аллакай 28 парвандаи ҷиноятӣ ба суд ирсол шуда, маъводҳои дигари санҷишӣ низ тайёр карда шуданд. санҷишҳои прокурорӣ ва фаъолияти назарраси анҷомдодаи мақомоти дигари ҳифзи ҳуқуқи вилояти Хатлон дар 2 моҳи охир нишон дод, ки воқеан вазъи иҷрои қонунгузорӣ дар самти истифодаи нерӯи барқ дар ҳудуди вилояти Хатлон тамоман ба талабот ҷавобгӯ намебошад. муайян карда шуд, ки дар ҳудуди вилоят бо мақсади истифодаи самараноки қувваи барқ ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ, ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳрҳои Бохтару Кӯлоб, раёсатҳои назорати давлатии энергетикӣ ва сохторҳои маҳаллии он фаъолият дошта, аз тарафи масъулини соҳа, яъне ҷамъияту раёсатҳои мазкур ва сохторҳои маҳаллии он фаъолият ба таври дахлдор ба роҳ монда нашуда, вазъ дар ин самт дар ҳолати ташвишовар қарор дошта, ҳолатҳои зиёди дуздии барқ, тасарруфи маблағҳои соҳа,
таҳрифкорӣ, худсарона пайваст шудан ба хатти шабакаҳои барқӣ ва дигар ҷиноятҳои алоқаманд ба он ба таври васеъ паҳн гардида, дар аксар шаҳру ноҳияҳои вилоят ба як падидаи муқаррарӣ табдил ёфтааст. аз тарафи мутахассисони шабакаҳои барқ шаҳри Бухтар дар якҷоягӣ бо кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Бухтар, прокуратураи шаҳри Бухтар, кумитаи амнияти миллӣ дар шаҳри Бухтар, дар байни муштариён яъне аҳолии шаҳри Бухтар, корхонаҳо, ташкилотҳо, масъулини корхонаҳо, ташкилотҳо оиди тағйиру иловаҳои ворид гардида гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда, корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда истодаем, ки ба ҳар як корманд, ба ҳар як шаҳрванд, ба ҳар як муштарӣ моҳияти ҳамин масъаларо фаҳмонда дода истодаем, ки дуздии барқ онҳо бояд дарк кунанд, ки дуздии барқ ин ҷиноят аст. барои ҳамин масъаларо мо фаҳмонда додем, ки дар оянда ба ин корҳо даст назананд. таҳлилҳо нишон доданд, ки яке аз сабабҳои ба вуҷуд омадани дуздии қувваи барқ ва яку якбора афзоиш ёфтани талаботи он ворид, васл ва истифодаи майнинг фермаҳо ва таҷҳизоти истеҳсолкунандаи криптоасъор ба ҳисоб равад. омили дигари он даст ба коррупсия ва дигар омилҳои ғайриқонунӣ задани масъулин ва кормандони қатории соҳа бо мақсади ба даст овардани манфиати муфт буда, дар натиҷа ба манфиатҳои давлат ва миллат зарари ҷиддӣ расонида шудааст, ки чунин тарзи муносибат ба иҷрои вазифаву уҳдадориҳои касбӣ тамоман номувофиқ мебошад. дар натиҷаи санҷиши прокуратураи вилоят ва мақомоти дигари ҳифзи ҳуқуқ дар вилоят дар 2 моҳи охир 5 ҳолати ташкили ғайриқонунии фермаҳои истеҳсол ва коркарди криптоасъор бо 2211 дастгоҳи майнинг дар шаҳри Левакант, минтақаи озоди иқтисодии Данғара ва ноҳияи Темурмалик ошкор карда шуд, ки маблағи зарари он 14,6 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои фаврӣ ошкор карда шуд, ки шаҳрвандони муайян бо мақсади ба даст овардани даромади муфт бо маслиҳати пешакӣ бо шаҳрвандони муайян аз Ҷумҳурии Халқии Хитой дар корхонаи коркарди хишт воқеъ дар шаҳри Левакант моҳи майи соли 2023 тахминан дар масоҳати 0,62 гектар замин фермаҳои истеҳсол ва коркарди криптовалютаро ғайриқонунӣ сохта 5160 таҷҳизоти барқиро худсарона ба шабакаҳои барқ пайваст намуда, ғайриқонунӣ ба истеҳсол ва коркарди криптовалюта машғул гардида, дар натиҷаи ин амалашон ба давлат ва миллат аз ҳисоби истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ 4 миллиону 994 ҳазору 33 сомонӣ зарар расонидаанд. инчунин 22 марти соли 2025 аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар натиҷаи аз назаргузаронии бинои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди илм ва технологияи роҳи абрешим ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ганҷ технолоҷии минтақаи озоди иқтисодии Данғара воқеъ дар ҳудуди ноҳияи Данғара муайян гардид, ки аз ҷониби афроди мушаххас бе иҷозати расмӣ фермаҳои истеҳсол ва коркарди криптовалюта сохта шуда дар дохили контейнерҳои оҳанин 1542 таҷҳизоти барқии майнинг ва таҷҳизоти техникӣ ба он вобаста мавҷуд мебошад. ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи нав, яъне моддаи 253 илова 1 дохил шуд дар самти энергетика ва ҳамчунин ба моддаи 382 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон низ тағйироту иловаҳо ворид гашта миқдори ҷарима зиёд карда шуд ва прокурори вилоят ҳамчунин ба масъалаи тарғибу ташвиқи қонунҳо аз ҷумла дар соҳаи энергетика ва ҳамчунин баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқии аҳолӣ ба аҳолӣ фаҳмонидани ҳамин тағйироту иловаҳои ба қонунҳои зикршуда дар байни аҳолӣ ва ҳамчунин баланд бардоштани фарҳанги истифодаи нерӯи барқ ва дигар масъалаҳо гуфта гузаштанд. тавре прокурори вилояти Хатлон зимни пешбурди кори ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Хатлон изҳор дошт. мутаассифона ҳолатҳои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ бо сабаби омилҳои субъективӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят низ зиёд мебошад, ки чунин вазъ кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро водор менамояд, ки корро бетаъхир дар ин самт ҷиддӣ ба роҳ монда, баҳри фаҳмондадиҳӣ, пешгирӣ,
ошкор ва бартарафсозии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ чораҳои мушаххас ва муассирро роҳандозӣ намоянд. таҳлилҳо нишон дод ки дар натиҷаи санҷишҳои гузаронидашуда дар ин самт то ба имрӯз дар умум 37 парвандаи ҷиноятӣ ба маблағи 10 миллиону 55 ҳазору 494 сомонӣ оғоз карда шуда ҷиҳати пардохти 39 миллиону 440 ҳазору 932 сомонӣ маблағи қарзи истифодаи қувваи барқ 449 амр дода шуда баҳри бартараф намудани ҳуқуқвайронкуниҳо 54 пешниҳод ирсол гардида ба санадҳои ғайриқонунии шахсони мансабдори соҳа 14 эътироз оварда шуда нисбат ба 1710 нафар қарор дар бораи ба ҷавобгарии интизомӣ моддӣ ва маъмурӣ кашидан оғоз карда шудааст. дар анҷоми ҷаласаи шӯро изҳор карда шуд ки санҷиши масъалаи мазкур идома дошта баҳри бартараф намудани қонунвайронкуниҳо дар ин самт тамоми чораҳо андешида мешаванд. ҳанӯз аз соли 2009 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сарфаҷӯии энергия қабул карда шудааст. яъне ин маънии он дорад ки ҳар як шаҳрванд ҳар як муштарӣ бояд ки нерӯи барқи сарфаҷӯёна истифода баранд. мақсад ин ҳолатҳое ҳастанд ки дар як ҳавлии истиқоматии муштарӣ зиёда 8-10 адад ламп яъне фурӯзонакҳо истифода бурда мешаванд ва бегоҳии муштарӣ ҳамаи ҳаминҳоро хомӯш намекунад. бинобар ин вай бояд ба сарфаҷӯии энергияи барқ яъне истифодаи дастгоҳҳои каммасрафи барқӣ ки аз тарафи корхонаҳо ташкилотҳо истифода бурдан ва онҳо истеҳсол карда мешаванд бояд ба истифодаи ҳамин таҷҳизотҳои барқӣ равона карда шавад. яъне таҷҳизотҳои барқие ки худсоз ҳастанд бояд аз онҳо истифода набаранд. бо мақсади пешгирӣ кардани қонунвайронкуниҳо дар низоми энергетикии мамлакат ба роҳ мондани назорати ҷиддии истифодаи нерӯи барқ ва комилан аз байн бурдани талафоти ғайритехникии он агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти мамлакат таъсис дода шуда дар қонунгузории кишвар барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ҷавобгарии ҷиноятии мушаххас муқаррар карда шуд. бо мақсади пешгирӣ кардани қонунвайронкуниҳо дар низоми энергетикии мамлакат ба роҳ мондани назорати ҷиддии истифодаи нерӯи барқ ва комилан аз байн бурдани талафоти ғайритехникии он агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти мамлакат таъсис дода шуда дар қонунгузории кишвар барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ҷавобгарии ҷиноятии мушаххас муқаррар карда шуд. умед аст ки масъулини ҷамъияту раёсатҳо ва шабакаҳои барқии вилоят аз ин ба баъд масъулиятро бештар эҳсос намуда камбудиҳои мавҷударо на ин ки рӯпӯш менамоянд ба манфиати худ аз мансабҳои ишғол намуда сӯистифода менамоянд, балки ҷиҳати бартараф намудани онҳо бо мақомоти дахлдор ҳамкории зич намуда дар фурӯзон намудани ҳар як хонаводаи тоҷик ва тақдиру сарнавишти имрӯзу ояндаи давлату миллат худро масъул ва вазифадор меҳисобанд. зеро ҳифзи сохти конститутсионии давлат волояти қонун ва баробарии ҳамаро дар назди он тақозо менамояд.